дар толори истиқлолбари шаҳри душанбе маросими тантанавии ҷоизасупорӣ ба ғолибону ҷоизадорон ва беҳтарин бозингарони лигаи ҷавонони тоҷикистон пешсаф миёни бозингарони то 18 сола баргузор гардид. маросими ҷоизасупорӣ бо суханронии ноиби президенти федератсияи футболи тоҷикистон дилшод ҷуразода оғоз шуд. дар рафти суханронии худ ноиби президенти федератсияи футболи тоҷикистон ғолибон ва беҳтаринҳоро бо ин муваффақияташон дар лигаи пешсаф табрик намуд ва ҳамзамон иброз дошт ки федератсияи футболи тоҷикистон дар оянда низ кӯшиш мекунад то барои онҳо тамоми шароитҳоро муҳайё намояд. дар ҳайати дастаи орзу 2026 абубакр бобоев беҳтарин бозингар интихоб шуд. фирӯз ҷалилов дар тими истиқлол ва шукрулло исоев аз ҳайати дастаи пахтакор динамо соҳиби ҷоиза шуданд. зариф усмонов мураббии дастаи орзу 2026 академияи федератсияи футболи тоҷикистон унвони беҳтарин мураббии лигаро соҳиб шуд. ҷоизаи беҳтарин нишонзани лига насиби далер шарипов аз дастаи пахтакор динамо гардид. далер дар 18 бозии лигаи пешсаф ба задани 29 гол даст ёфтааст. бозингари беҳтарини чемпионат меҳроб асоев ҳамлавари дастаи сорокампанияи мактаби махсуси варзиши захираои олимпӣ гардид. То, что мы планировали, мы это все получили. То, что от ребят требовали, они показали, что они могут играть. И это оказалось, это награда, то, что они заслужили своим трудом, своей игрой. ба ҳайати дастаи пахтакор динамо инояи ҷаббор расулов медалҳои биринҷии лигаи пешсаф тақдим шуд. медалҳоро ба дастаи пахтакор динамо директори техникии федератсияи футболи тоҷикистон салоҳиддин ғафуров тақдим кард. медалҳои нуқра насиби футболбозони истиқлоли шаҳри душанбе шуд. ин даста таҳти роҳбарии яке аз чеҳраҳои шинохтаи футболи меҳан юсуф рабиев тавонист дар баробари дастаҳои пурқувват соҳиби нишонҳои нуқраи лига гардад. медалҳоро ба дастаи истиқлол директори академияи футболи федератсияи футболи тоҷикистон узви кумитаи иҷроияи федератсияи футболи тоҷикистон фатҳулло ҷалилов тақдим кард. Чемпионат проходил в очень интересной борьбе. Можно сказать, до последних туров медали не были выявлены, кто будет в тройке призеров. Как показал чемпионат, вот в конце тура определились призеры. ғолиби лигаи футболи ҷавонони тоҷикистон пешсаф миёни бозингарони то 18 сола тими орзу 2026 академияи футболи федератсияи футболи тоҷикистон бо нишонҳои тилло ва ҷом сарфароз шуд. медалҳоро ба дастаи орзу 2026 ноиби президенти федератсияи футболи тоҷикистон дилшод ҷуразода супурд. мавсими 2021 ба мо хеле мавсими беҳтарин, хеле бозиҳои хуб кардем ва дар бозиҳо вақт бурдборӣ хостем ва бурдборӣ шуд. дар баробари ин дар ҷоми кафаи иштирок кардем ва сазовори ҷои дуюм шудем. аммо роҳ афтода нестем, мехоҳем дар оянда ҷои аввалро иштирок кунем. ёдовар мешавем ки ҳамасола лигаи пешсаф дар се синну сол миёни бозингарони то 14, 16 ва 18 сола доир мегардад. имсол дар лигаи пешсаф миёни бозингарони то 18 сола 10 даста аз саросари ҷумҳури давоми 6 моҳ барои муайян намудани беҳтарин даста дар тоҷикистон миёни ҳам мубориза намуданд.